عبدالحی کنان چوبان 22 январи соли 1975 дар шаҳри Элазия, Туркия ба дунё омадааст. Мактаби миёнаро дар ҳамон шаҳр хатм кардааст. баъд аз хатми мактаб ӯ ба литсеи касбии тиҷоратӣ дохил мешавад ва онҷоро бо муваффақият хатм мекунад. баъд аз хатми литсей ӯ ҳамчун дастаринидиҳандаи варзишгарон дар бисёр аз ноҳияҳои Анқара кору фаъолият мекунад. Кенан Чобан бисёр чизҳои варзишгаро аз худ кардааст, аз ҷумла баскетбол, футбол ва инчунин теквондо. дар вақтҳои холигиаш ӯ ба варзиш машғул мешавад. ба кино рафтанро дӯст медорад. аз ҳама зиёд ба ӯ филмҳои ҷангӣ маъқул мебошад, зеро 10 соли ҳаёташро ӯ дар силсилафилми Водии Гургондон гузаронидааст. Кенан Чобан соли 2011 бо Дилек Чобан оила барпо мекунад, аммо баъд аз 1 сол оиладории онҳо аз якдигар ҷудо мешаванд. соли 2017 бошад, ӯ бо Хелин Назлӣ Чобан оила барпо мекунад. акнун мегузарем ба қисмҳои филмҳо ва силсилафилмҳое ки Кенан Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2003 ӯ дар филми Куртлар Вадисӣ дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст ва соли 2005 бошад, дар филми Куртлар Вадисӣ Ирақ дар роли Абдулҳай Чобан нақшофарӣ кардааст. соли 2007 бошад, дар силсилафилми Айрилик дар роли Керем ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2007 бошад, боз дар филми Куртлар Вадисӣ Террор дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2007 то соли 2016 дар силсилафилми Куртлар Вадисӣ Пусу дар роли Абдулҳай Чобан нақшофарӣ кардааст ва соли 2010 бошад, дар филми Куртлар Вадисӣ Фаластин дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 боз дар силсилафилми Халил Ибраҳим Сафрешӣ ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 дар силсилафилми Беяз Каран филм дар роли Зулфу ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2015 то соли 2017 дар силсилафилми Эския Дунья Ҳукумаза Олмаз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2018 бошад, дар филми Балкамак дар роли Аскар ҳунарнамоӣ кардааст. Неҷати Шашмаз 15 декабри соли 1971 дар шаҳри Элазия, Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. падараш Абдулхос Шашмаз, модараш Соҳили Шашмаз ва амакаш собиқ вакили миллат Тоҳир Шашмаз мебошад. номи пуррааш Муҳаммад Неҷати Шашмаз аст ва ӯ ду бародари дигар дорад бо номи Раҷӣ Шашмаз, Зубайра Шашмаз дорад. масалаки ӯ соҳибкории сайёҳӣ мебошад. Неҷати Шашмаз факултати соҳибкорӣ ва сайёҳиро дар Канада хатм кардааст. ӯ муддати 6 сол дар Амрико буд ва 11 сентябри соли 2001 ба ватанаш бо назди оилааш бармегардад. ӯ дубора хост ки ба Амрико сафар кунад ва бо сабабҳои гуногун аз ин сафар даст кашид ва ҳаёташро дубора дар Туркия давом дод ва инчунин ба тиҷорати сигор машғул шуд. баъдтар ӯ бо як продюсери шинохта, Осман Синав, барои як силсилафилм ба муҳосиба рафт. ин муносиба барои пешрафти кори фаъолияти ҳунарпешагии ӯ оянда бисёр хуб буд. пас аз ин ки дар силсилафилми Водии Гургон нақшофариро
сар кард, дар назди ҳама дӯстонаш ҳамчун характери Полатро гирифт, яъне ҳамчун дӯстонаш ӯро Полат ном мебурданд. Неҷати Шашмаз мегӯяд ки вақте ки силсилафилми Водии Гургонро оғоз намудам, ҳаётам ба куллӣ тағйир ёфт ва баъди ин силсилафилм маро танҳо дар Анқара бо номи худам фарёд мекунанд. Дар ин Истанбул ва дигар ҷойҳо бошад маро ҳамчун Полат мешиносанд ва ҳамчун Полат ном мебаранд. аз сабабе ӯ истеъдоди ҳунарӣ хуб дошт, аз ин сабаб ӯ хизмати низомиро дар муддати 28 рӯз ба итмом расонидааст ва соли 2005 ӯ дар филми Водии Гургон Ироқ бо характери Полат Алемдор ҳунарнамоӣ кардааст. Полат аз рӯи филми Водии Гургон Ироқ бисёр фоидаи калон ба даст овард ва инчунин аз рӯи ин филм, ки ҷойи аввалро гирифт, Неҷати Шашмаз соли 2012 бо духтаре бо номи Нариҳан Каречӣ оила барпо мекунад. духтар аз Полат 21 сол хурд мебошад. Дере нагузашта дар ин оилаи хушбахт писарчае ба дунё меояд ва онҳо номи писарчаашонро Алӣ мегузоранд. Неҷати Шашмаз дар давоми наворбардории филмҳояш буд ки ба садама дучор мешавад. ин воқеа 2 соли 2014 рух дода буд. далелҳо нишон медиҳанд ки сабаби ба садама дучор шудани он аз беаҳамияти занги телефон буд. айни ҳол бошад, ӯ сиҳату саломат мебошад. Гуркан Ойгун ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Неъмати Бахш ки мо ӯро дар филми Водии Гургондом нақшофарӣ кардааст мешиносем. Гуркан Ойгун 27 майи соли 1974 дар шаҳри Измири Туркия дар минтақаи Ярумҷа дар оилаи коргар ба дунё омадааст. ӯ дар оила фарзанди ягона набуд. ӯ 4 бародари дигар дошт ки яке аз бародаронаш мисли худаш ҳунарманд мебошад. Гуркан ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Измир гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи ва литсеи онҷоро хатм кардааст. соли 1993 Гуркан ба шаҳри Истанбул кӯч мебандад. дар баробари таҳсил карданаш ӯ инчунин дар як театр муддати 7 сол кор кардааст. Гуркан Ойгун соли 1994 вориди дунёи филмҳо ва силсилафилмҳо мешавад. ӯ донишгоҳи консерваторияи шаҳри Истанбулро хатм кардааст. Гуркан Ойгун 26 апрели соли 2008 бо як духтаре бо номи Шебнем Ойгун оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. дар охири соли 2008 онҳо соҳиби як духтараке бо номи Меҳрабан мешаванд. соли 2010 дар ин оилаи хушбахт боз як писарчае ба дунё меояд. номи писарчаашон Атеш мебошад. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Гуркан Ойгун нақшофарӣ кардааст. Гуркан Ойгун соли 1994 дар силсилафилми Язевӣ ва дар филми Кайгизислар нақшофарӣ кардааст ва солҳои 1995 дар силсилафилми Татил, Каҷиклар ва соли 1997 дар силсилафилми Сон Кунинбания нақшофарӣ кардааст.
соли 1998 дар силсилафилми «Бойлеми», «Ала Ҷакт», «Афед Бизи», «Ҳоҷам Бирдемер театрро ва дар филми «Ҳошчакал» яры ҳунарнамоӣ кардааст. соли 1999 бошад дар силсилафилми «Гилан ҳикоясу» ва дар силсилафилми «Фейзулия» нақшофарӣ кардааст ва солҳои 2000 бошад дар силсилафилми «Йеди Юра» ва дар соли 2001 дар силсилафилми «Ашкум Ашкум» ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2002 бошад дар силсилафилми «Дели Юрек» ва дар силсилафилми «Чичек Макс» нақшофарӣ кардааст. соли 2003 дар силсилафилми «Шабкамдам Бабам Чикет» ва дар силсилафилми «Куртлар Вадиси» аз соли 2003 то соли 2005 нақшофарӣ кардааст. соли 2005 инчунин дар филми «Чарпушма» нақшофарӣ кардааст ва инчунин дар силсилафилми «Куртлар Вадиси» Ирақ нақшофарӣ кардааст. соли 2007 дар силсилафилми «Куртлар Вадиси Террор» ва дар силсилафилми «Куртлар Вадиси Пусу» аз соли 2007 то соли 2012 ҳунарнамоӣ кардааст ва дар ин байн соли 2011 дар силсилафилми «Куртлар Вадиси Фаластин» нақшофарӣ кардааст. соли 2003 дар силсилафилми «Чанакле Ҳития Ланган Чарт» ва дар силсилафилми «Муҳтеше Юзулми» нақшофарӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 инчунин дар силсилафилми «Качак бо характери серҳад» нақшофарӣ кардааст ва инчунин соли 2014 дар филми «Чакарлар Данс 4» нақшофарӣ кардааст. соли 2015 бошад дар силсилафилми «Эшқия Дунья Покунда Олмаз» бо характери Мурад ва дар филми «Gem of Bizans» нақшофарӣ кардааст. худи ҳамон сол инчунин дар силсилафилми «Ҳедия» ва дар филми «Йимек Кайдр Ямак» ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2016 дар филмҳо ва силсилафилмҳо «Анқара Язу» ва характери Аҳмед дар филми «Дайёрмаю» дар нақши Таҳсин Ҳара дар силсилафилми «Кеҳрибар» дар нақши Орҳан нақшофарӣ кардааст ва дар филми «Саманҷу Баба Ашкун Сару» нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад дар филми «Ҳедиду» бо характери Чевуд ва дар филми «Пушей Аркадан Челек» ҳунарнамоӣ кардааст ва инчунин соли 2017 инчунин бо соли 2018 дар филмҳо «Меҳмед Берҷиан Фитеҳ» нақшофарӣ кардааст. ҷоид Каёғлу ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Ҷоҳид ки дар филми «Водии Гургондом» нақшофарӣ кардааст мешиносем. ҷоид Каёғлу 11 октябри соли 1974 дар шаҳри Элазия, Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯтакиашро дар шаҳри Элазия гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи ва литсеи онҷоро хатм кардааст.
ҷоид Каёғлу аз хурдсолӣ ба актёрӣ шавқу ҳавас надошт ва ҳатто дар фикру хаёлашам набуд ки ҳунарманд мешавад. баъди хатми донишгоҳ ҷоид Каёғлу дар терминали байналмилалии фурудгоҳи Ататурк бо ҳайси комиссари полис корро шурӯъ кард. баъди якчанд муддате ба ӯ як пешниҳоде аз тарафи Неджати Шашмаз яъне Полат Алендар омад. ин пешниҳодро дар силсилафилми Курдлар ва Диси Пусу яъне Водии Гургон дом буд. ҷоид Каёғлу корашро тарк карда ҳамроҳи Неджати Шашмаз нақшофариро дар силсилафилми Водии Гургон дом оғоз намуд. баробари нақшофариро сар карданаш ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. то ин дам ҷоид Каёғлу дар ягон силсилафилм нақшофарӣ накарда буд ва аввалин силсилафилми ӯ Водии Гургон дом мебошад. ҷоид Каёғлу баъди нақши офарӣ кардааш дар силсилафилми Водии Гургон дом дигар дар ягон силсилафилм нақшофарӣ накардааст. ҷоид Каёғлу 30 июли соли 2016 бо яке духтарони турк бо номи Севҷан Анган оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. али Бухара Мете ҳунарманди маъшҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Акиф ки дар филми Водии Гургон дом нақшофарӣ кардааст мешиносем. али Бухара Мете 20 феврали соли 1983 дар шаҳри Истанбули Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. ӯ дар оила фарзанди ягона мебошад. падараш Умер Лутфӣ Мете журналист, муаллиф ва сценарист мебошад. али Бухара Мете ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Истанбул гузаронидааст. пас аз хатми мактаби миёна ӯ ба донишгоҳи давлатии шаҳри Истанбул ба номи Булги дар факултати сиёсатшиносӣ дохил мешавад. соли 1995 али Бухара Мете якумин маротиба дар силсилафилми Ортаклар нақшофарӣ кардааст, ки режиссёри ин филм падари худаш буд. баъди нақшофарӣ кардан дар як чанд силсилафилмҳо ӯро баъдан бо яке силсилафилмҳои машҳур бо номи Курдлар ва Диси Пусу яъне Водии Гургон дом даъват карданд. баъди нақшофарӣ кардан дар ин филм ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. али Бухара Мете то ҳол на ҳамсар на дӯстдоштае дорад. ғайр аз актёрӣ али инчунин тароянда низ мебошад. ӯ суруди аввалини худро 15 майи соли 2020 баровардааст. али Бухара Мете соли 1995 дар силсилафилми Ортаклар бо тахаллуси Али нақшофарӣ кардааст. соли 2005 бошад дар силсилафилми Ели Сону бо тахаллуси Тариқ нақшофарӣ кардааст ва соли 2007 дар силсилафилми Эшреф Сарӣ бо тахаллуси Мете нақшофарӣ кардааст. соли 2010 дар силсилафилми Халил Ибраҳим бо тахаллуси Шенер ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2011 дар силсилафилми Миркадум Танандум бо тахаллуси Ҳусейн нақшофарӣ кардааст. аз соли 2012 то соли 2015 ӯро дар яке аз силсилафилмҳои машҳури бо номи Курдлар ва Диси Пусу яъне Водии Гургон дом бо тахаллуси Акиф нақшофарӣ кардааст. соли 2017 дар силсилафилми Ярум Калам бо тахаллуси Аран ва боз дар силсилафилми Севда Кушон Адинда бо тахаллуси Мете нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсилафилми Динериш Каратай нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар силсилафилми Киришим Этюк
با تخلص سنجر و باز در سلسله فیلم شورسوز اشک با تخلص نهاد نقش آفرینی کرده است. از سال 2020 تا این جانب او در سلسله فیلم پیهز عبدالحمید با تخلص مایناس نقش آفرینی کرده است. عایشه چیدن باتور هنرمندی موفق، زیبا و مشهوری ترکیه او را در سراسر دنیا با تخلص لیلا که در سلسله فیلم وادی گلگندم نقش آفرینی کرده است میشناسند. عایشه چیدن باتور 13 ایول سال 1982 در یک از شهر زیبای ترکیه با نام دوزچه چشم به عالم هستی گشوده است. عایشه چیدن باتور حیات کودکیش را در زادگاه خودش گذرانیده است و مکتب ابتدایی، میانه و لیسه‌ای همون شهر را ختم کرده است. عایشه چیدن باتور در ایام کودکی بسیار یک کودک دانا موفق بود. در مکتب یکی از پیش قدم ها بود و در همه چاره‌بینی های مکتب فعالانه اشتراک می نمود و این چنین مهارت هنرپیشگی را نیز داشت. بعد ختم مکتب در دانشگاهی با نام گازی یوویتسیان شهر انقره و فاکولته ارتباط شعبه جمعیتی تبلیغات داخل می شود. او را نیز با موفقیت ختم می کند. سپس و درجه ماگیستراتور را در دانشگاه شهری استانبول با نام بهجه شهید در فاکولته هنرپیشگی می خواند و ختم می کند. عایشه چیدن باتور اولین بار سال 2004 در یکی از تلویزیونی های تنتی برنامه جزدان و خریدار می گذراند. چیدن حیات هنرپیشگیش را در دوره های دانشجویش در دانشگاه گازیل شهر انقره خواند. با گروه تئاتری دانشگاه با نام میموس آغاز کرده است. بعد ختم دانشگاه او در اکادمیک کمونیکاسیون باشکت تعلیم دوبلیاژ و برندگی گرفته است. از سال 2001 تا سال 2003 به حیث دیرکتور و راهبر برنامه ها در تلویزیون TRT کار کرده است و تئاترها و در فیلم ها و سلسله فیلم ها تا حال ادامه داده ایستاده است. اکنون میگذاریم به اسم فیلم ها و سلسله فیلم هایی که چیدن باتور نقش آفرینی کرده است. عایشه چیدن باتور سال 2003 در سلسله فیلم سوان یعنی پیاز نقش آفرینی کرده است. سال 2005 باشد در سلسله فیلم تلویزیونی موش یعنی نقره با تخلص دیلدک نقش آفرینی کرده است. در سال 2007 باشد در سلسله فیلم تلویزیونی گنجا با تخلص هزار هنرنمایی کرده است و از سال 2007 تا سال 2008 در سلسله فیلم تلویزیونی وازگیج گلیوم یعنی دیلم را رها کن با تخلص غنچه‌گل دفنه نقش آفرینی کرده است. سال 2009 در فیلم بوشرا با تخلص الارا نقش آفرینی کرده است و از سال 2009 تا سال 2011 در سلسله فیلم تلویزیونی پاکوتیام با تخلص
فیلم نقش‌آفرینی کرده است و در سال 2010 در سلسله فیلمی کورتلر و دیسی پوسویان وادی گورگاندان با تخلص لیلا نقش‌آفرینی کرده است. سال 2015 باشد در فیلم ها بوزوم حکایه یعنی حکایه با تخلص توبه و در فیلم پرهان یعنی پنهان با تخلص غمگیز نقش‌آفرینی کرده است.